салом дӯстон, айни замон дар шоҳроҳи Душанбе Ҳисор қарор дорем, деҳаи Шуроб, шаҳри Ҳисор. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад дӯстони азиз раҳи боло ба сӯи шаҳри Ҳисору шаҳри Реган, аз ин тараф бошад раҳи поён. Ва дӯстони азиз, имрӯз пешкаши шумо ман ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем. 17 сотиқ замин аст. Бениҳоят калон мебошад ва хубиаш дар он аст ки дӯстони азиз дар назди раҳи калон ҷойгир мебошад. мебинед аз ҳамин ҳавлии фурӯшии замон як сотиқ заминаш ҳамагӣ $6000 мебошад. аз 17 сотиқ замин иборат асту аз 3 сотиқ замин бошад боло фурӯхта мешавад. Яъне метавонед инро қисман хайдорӣ намоед аз 3 сотиқ замин боло. Ҳама ҳуҷҷатҳош ҳаст дӯстони азиз. ва бинед чӣ қадар минтақаи беҳтарин аст. дар ин ҷо заправка аст, ҳар гуна мағозаҳо ва бениҳоят минтақаи серодам ва сермошин мебошад дӯстони азиз. метавонед дар ин ҷо ба ҳазур ягон намуд автоцентр кушоед. мебинед ки боз як заправкаи дигар, чунки бинед дар назди раҳи калон ҷойгир мебошад. аз кафошам дар ин тарафам бениҳоят ҳавлиҳо зиёд аст, аз ин тарафам ҳавлиҳо зиёд мебошаду аз ин тарафам ҳавлиҳо бениҳоят зиёд аст дӯстони азиз. минтақаи серодам мебошад ва бо мизоҷон шумода умуман мушкилӣ намешавад дӯстони азиз, чунки дар ин минтақа боз мактабо аст, боғчаи кӯдакона, масҷидо ва дигар чизҳои даркорӣ. транспортам зиёд мегузарад дӯстони азиз. ҳозир бошад аз пеши хоб ба ин тарафи роҳ мегузарему аз дарун нишон медиҳем. марҳамат тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед ҳавлии калон аст. 17 сотиқ замин мебошад. сарҳадаш ман ҳамин витоно аст дӯстони азиз. ман ҳамин витоно то охира мераваду ҳамин хел мебиёд дӯстони азиз. ман ҳамин гуна сарҳад дорад ҳавлии калон. маълумотоша боз такрор мекунем. 17 сотиқ замин аст дӯстони азиз. сари як сотиқ замин $6000 мегӯянд, яъне қариб 65-66 ҳазор сомонӣ. дар умум 17 сотиқ замин аст, яъне дар умум $102000. метавонед қисманам харидорӣ намоед дӯстони азиз. аз 3 сотиқ замин боло метавонед харидорӣ намоед. хотиррасо мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом Тиҷорӣ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва дигар қурбҳоро мо танҳо барои фаҳмидани шумо менамоем дӯстони азиз. ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо сомонӣ ҳаст. ва тамошобинони гиромӣ, шумо метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда як қисми ҳавлиро ҳамчун хона истиқоматӣ кунед, як қисми дигарашро ба ягон намуд марказ табдил кунед дӯстони азиз. яъне дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо махсус аст ҳамонро метавонед кунед дӯстони гиромӣ. аз маркази тиб сар карда то маркази савдо карда метавонед ба ҳазур дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо махсус аст. барои чӣ ман мегӯям дилхоҳ тиҷорат? барои ин ки назди роҳи калонда ҷойгир аст. ҳам аз тарафи ҳамин потоки мошинҳо метавонед мизоҷони худро ёбед, ҳам метавонед аз ҳамин деҳаи калон мизоҷони худро ёбед дӯстони азиз. минтақаи бениҳоят хуб мебошад. ё ин ки метавонед як бинои сеошонага бароред дӯстони азиз ва ба иҷора според. ҳар як ошонаша метавонед ба иҷора спореду ҳар моҳ даромади бениҳоят хуб ба даст оред ва дар муддати хело ҳам кӯтоҳ пули сарфкордагиатонро абрат нагиред дӯстони азиз. хулос бинед бениҳоят варианти хуб аст. ҳозир як даруни ҳамин минтақа медароем, аз дарун ҳамин ҳавлиро нишон медиҳем, ҳавлии фурӯширо. марҳамат дӯстони азиз. боз як хубии дигари ин ҳавли дар он аст ки ҳамаи заминаш ҳамвор мебошад. ровна ҳамвор кардагӣ ва дар ин ҷо гирд ба гирд битон мебошад. дар ин ҷо метавонед дар бузамонед, дар ин ҷо метавонед ба ҳазур дар бузамонед. ин хеле варианти хуб ки дар назди раҳи калон ҷойгир бошад ва як сотиқаш ҳамагӣ $6000 бошад ва қисманам фурӯхта шавад, бениҳоят мушкил аст ёфтан дӯстони азиз. барои ҳамин фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷорӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937
145515 танҳо дар ватсаби ё ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид баро бекор худо нигаҳбон.